Ассалому алайкум бародаро. Инаи харгӯшчаҳои баран дуюм партияш нав 27 рӯза шудагиам. Инаи иш даруни кармушка дуромадай кайф када задеистай. Дар даруни кармушка дига кор надорад. Вақте борон инаиҷа бахтар сарташ омахташ дар дунявай медурад. Иш махтама идромада наметонам ишки ҳуя медурад. 4 донаяй барани сиёҳ ёш ала ранги очаш ёш дуромадиан аз бурориншон. Инаи оташай оташон поёнда фландроя фландрои чанд рӯза шудам ё якум буд 46 рӯза онда. Дута фландри сафедай ҳардуш нарам 46 рӯза шудагиам. очашон даранда хуб. Ина калифорнийский 3 моҳаю 20 рӯза. ҳозир бо весша мебинем кани чанд кило шуда бошад. я тарозу нолай мемонем. ина 3 кило 150 грамм. кило 150 грамм.
میگیریم. اینا تا روز نولشید